дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров маркази хизматрасонии Бонки Байналмилалии Тоҷикистон ба фаъолият шурӯъ намуд. Суроғаи бонк дар кӯчаи ба номи Ленин рақами 7 ҷойгир шудааст. Дар расми кушоди маркази хизматрасонӣ намоянда аз саридораи ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Бонки Байналмилалии Тоҷикистон, сардори филиали бонки мазкур дар шаҳри Хуҷанд ва дигар меҳмонон иштирок намуданд. Бонки Байналмилалии Тоҷикистон аз соли 2014 инҷониб фаъолият намуда, айни ҳол беш аз 12 филиал ва 14 марказҳои хизматрасонӣ дар тамоми ҷумҳурӣ барои мизоҷон хизмат мерасонад. Дар вилояти Суғд бошад 2 филиал ва 1 маркази хизматрасонӣ амал мекунад. Бонки Байналмилалии Тоҷикистон гарчанде ки бонки ҷавон мебошад, имрӯзҳо дар муддати кӯтоҳ худро дар тамоми миқёси ҷумҳуриямон худро нишон дода, кор ва фаъолияти худро дучанд намудааст. Бонки Байналмилалии Тоҷикистон хизматрасонии фосилавиро низ ба роҳ мондааст. Он тариқи барномаи телефонии IBT24 амалӣ мешавад. Шахс метавонад тавассути барномаи мобилии бонкӣ маълумотҳои зарурӣ ва корти дилхоҳашро гирифта метавонад. Бонки Байналмилалии Тоҷикистон барои мизоҷонаш тамоми намудҳои корт аз ҷумла корти байналмилалиро ройгон пешниҳод менамояд. Бонки мазкур қарзҳоро низ бо фоизҳои паст барои аҳолӣ пешниҳод кардааст. Мақсади асосии ташкили маркази хизматрасонии бонкӣ ин пешниҳоди маҳсулотҳои молиявии бонкӣ барои аҳолӣ мебошад. дар маркази хизматрасонии Бонки Байналмилалии Тоҷикистон дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 7 нафар бо ҷои корӣ таъмин мебошанд. Малика Акбарова аввалин нафарест ки баъди ифтитоҳ ёфтани маркази хизматрасонии Бонки Байналмилалии Тоҷикистон дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров барои гирифтани қарз муроҷиат намуд. Ман бори сеюм аст ки бо ин бонк ҳамкорӣ дорам ва ин бонк осон, боэътимод, шаффоф мебошад. Албатта мо ин бонкро интихоб намудам. дар нақша ҳаст ки ба наздикӣ дар шаҳри Панҷакент ва дигар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд филиал ва марказҳои хизматрасонии Бонки Байналмилалии Тоҷикистон ба истифода дода шавад. Айни замон марказу филиалҳои Бонки Байналмилалии Тоҷикистон аз соати 8 то соати 17 барои аҳолии кишвар хизмат мекунад. гузориши Ганҷина Олимова, Саидмухтори Саиданвар барои барномаи иттилотии Хабар.